вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ниҳоят макони будубоши модари бедаракшудаи блогнависи маъруфи мухолиф Шерзод Маҳмадҷоновро, ки дар Олмон ба сар мебарад ва бо тахаллуси Абдураҳмон 09 баромад мекунад, ошкор кард. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон тасдиқ кард, ки сокини шаҳри Ваҳдат Шоҳида Маҳмадҷонова дар ҳабс буда, нисбати ӯ бар асоси қисми 2 моддаи 307 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ташкили фаъолияти ташкилоти экстремистӣ, парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. гузашта аз ин, дар мақомот мегӯянд, ки таъқиби ин зан ба далели фаъолияти писараш иртибот дорад. ёдрас мекунем, ки писари маҳбус Маҳмадҷонов Шерзод Тулфорович блогер ё мухолиф нест, балки барои содир намудани ҷиноятҳои дорои хусусияти экстремистӣ террористӣ дар ҷустуҷӯ қарор дорад, гуфта шудааст дар иттилоияи расмии раёсат. ёдрас мекунем, ки Шоҳида Маҳмадҷонова аз рӯзи 3 феврал ба шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Ваҳдат рафта, то ҳол бедарак буд. дар тамоми ин муддат дар куҷо буду боши ӯ номаълум боқӣ мемонд ва мақомот аз шарҳи ҳодиса худдорӣ мекарданд. модари мара бо статьяи 307 қисми 2 экстремизм. қобили зикр аст, ки таъқиби наздикони мухолифон барои Тоҷикистон як падидаи комилан нав аст ва шояд такрори таҷрибаи ахири раис ҷумҳури Чеченистон Рамазан Қодиров алайҳи блогнависоне бошад, ки ӯро интиқод мекунанд. Всех забрали по отцовской линии, по материнской линии. Отправили несколько мне фотографий голых моих родственников, женщин. аз моҳи декабри соли гузашта наздикони блогнависони мухолиф Тумсо Абдураҳмонов, Мансур Саъдуллаев ва Ҳасан Халитов якбора дар Чеченистон ғайб заданд. Какое отношение имеет моя жена к тому, что делаю я, к тому, что я говорю в отношении тебя? И тем более родственники. дар моҳи январи соли ҷорӣ мақомоти амниятии Чеченистон модари ҳомии ҳуқуқ Абубакр Янгулбоевро рабуданд ва алайҳи ӯ парвандаи ҷиноӣ боз карданд. Я ненавижу Кадырова вашего и Чечню. Чечню я имею в виду Кадыровскую Чечню. Моя мать может быть мертва. Но я лично Кадырову это никогда не прощу. Я извиняюсь, до свидания.